лекин ман исламро беҳтарин ҷангвари панфупан намешуморам. Рости гапро гӯем, имрӯз ислам бисёр чизҳоро гузашт. Шумо ҳатто тасаввур намекунед. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. $50,000 бонус барои беҳтарин мухорибаи шомро Ислам ва Пория мегиранд. Ана беҳтарин баромади шом бошад Холланд ва Ислам. Дар умум Ислам Махачев $100,000 мегирад. Дана, фикрҳои худро оиди мухорибаи асосӣ баён кун. беҳтарин мухориба, ҳар дуи онҳо хуб ҷангиданд ва ҷанги ҳақиқӣ нишон доданд. Ислам бениҳоят сахт аст, бо истеъдод аст ва ӯ имрӯз зарбаҳои сахт сар дод ба бадани худ, боз ҳамон зарбаи кунҷи даст ба пешониаш. Ва ман фикр мекунам ки Пория хеле хуб омодагӣ дида буд. оиди ҳимояи текдаунҳо аз мавқеъҳои вазнин баромада тавонист дар якум раунд аз сабмишинҳо худро наҷот дод. аз мухорибаи унвонӣ аз ин зиёд талаб кардан номумкин аст. ҷо Роган гуфт ки Ислам беҳтарин ҷангвори вазни сабук аст. қадду қомат, тарзи ҷангидан, IQ-и ӯ, ту ӯро дар байни ҳамаи ҷангварони вазни сабуке ки дар ин ҷо баромад карданд, дар кадом зина мемондӣ? ман фикр мекунам ки ӯ яке аз бузургтарин ҷангварони вазни сабук дар таърих аст. бале, ӯ беҳтарин аст, лекин ман Исламро беҳтарин ҷангвари панфупан намешуморам. ҳар як касе ки Исламро беҳтарин ҷангвари панфупан меномад, дар ҳоле ки Ҷон Ҷонс ҳоло ҳам баромад мекунад, пас ин шахс девона аст. ин гуна одамон набояд ки ягон гуна рейтинг созанд, агар ки онҳо дар ҳақиқат ҳамин гуна фикр кунанд. Ҷон Ҷонс боре ҳам шикаст хӯрдагӣ нест, ягон маротиба, ва ӯ бо ҳамаи ҷангварони сахти сайёра ҷангидааст. ва агар ки мо маънои панфупанро гирем, пас маҳз Ҷон Ҷонс ба дигар вазн баромад ва дар он ҷо беҳтарин ҷангварро шикаст дод. барои ҳамин то вақте ки Ҷон Ҷонс фаъол аст, то вақте ки меҷангад ва дар рейтинг аст, пас ягон кас беҳтарин ҷангвари панфупан шуда наметавонад. гап дар мавзӯи вазн рафт ва Ислам гуфт ки ба дигар вазн баромадан дуюм камарбандро гирифтан мехоҳад. ман медонам ки дар вазни 77 килограмм аллакай мухорибаи унвонӣ таъин шудааст, лекин ба ҳар ҳол шумо бо ӯ дар ин бора гуфтушунид мекунед ё ин ки Ислам дар вазни сабук мемонад? намедонам, маҳз ба мо Ислам ин чизҳоро гуфтагӣ нест. барои ҳамин мебинем. рости гапро гӯем, имрӯз Ислам бисёр чизҳоро гузашт. шумо ҳатто тасаввур намекунед вақте ки ту дар мухориба чунин чуқурӣ меравӣ. ин нишон медиҳад, ба одамон нишон медиҳӣ, ба худат нишон медиҳӣ ки то чӣ қадар чуқурӣ ту ва бадани ту рафта метавонад. мо аз ин зиёд метавонем. дар бисёр ҳолатҳо одамон ба худ боварӣ намекунанд. онҳо бадан ва рӯҳияи худро қадр намекунанд. мо аз 5 раунд, 10 раунд зиёд рафта метавонем. фарқ надорад ки чӣ қадар. ту бояд ки худро санҷӣ, то ин ки фаҳмӣ ки ин роҳ чӣ гуна аст. ту бояд имконият пайдо кунӣ барои ба ин чуқурӣ даромадан. ин мухорибаи хеле чуқур буд.